Як. Ҳама гурӯҳи арабшо бисёре мухи. Анчестра 6-3 буридай. Ҳама чӣ шал бакара, автоматики жал хотир чӣ мекунам? Ҳами состав ака, бу бача Гаибу. Кадом команда бозӣ кард? Дар чемпионати ҳукумат шаҳр бозӣ кард. Гаибу. Кадом команда бозӣ кард? Жеребировка рафтест. Ҳама сарҷам. Ҳама сарҷам. Жеребировка мақсад яъне ки қурапартоӣ рафтеста. Қурапартоӣ рафтеста. Ман нишонтон метавонам. Якум лига профессионал охи чӣ хел? Мақсад дар университет. О, гуфт 2-3 сол пеш футбола бас кардаган. Ман гуфтам ин хеле нашид. Агар гуфт ман команда намемонам. Ту хат пожалуйста ихтиёр дорӣ. Ҳамин ҷа акун мақсад чие ки ина мисол ҳама ховай оддӣ ихта мисол мехезан футбол бозӣ мекунанд. Ҳар минут медава соф мекунанд ку мисол. Ҳамин уро байни хитон ку мисол ина блогеро сиёнчико мисол ҳофизо байни хитон шумо як уровнем бозишон накард хеле аст. Ман мисол бозингар ҳаст, мисол бозингар ки 15 сол пеш мисол бас карда футбола. Ӯ места ҷошда корша кареста мисол. Дар чемпионати ҳукумат шаҳр бозӣ кардеста. Не, мо же тоҷидин вақт списка дорем, мо данғара саса бидод мо ҳамон бачаҳоро гуфтем хай бачаҳо шумо гурӯҳ гуфтем хай мо же барои ки мо пур буд дар тоҷидин боз моро ҳамҷо мондаша. Хотири чӣ мо мо мондем ин чиза ка мо ба хотир гуфтем ки тоҷидин ки вақти мо ин група дуро оварда ҳама Анчестра 6-3 буридай. Ҳама чӣ шал бакара, автоматики жал хотир чӣ мекунам? Ҳами состав ака, бу бачаҳо бар рома. Ина нигоҳ кунед. Акай Мансур Тоҷиддин се нафари дигараш ҳозир бозӣ кардестанд, лекин Тоҷиддин директор мо реально коргаранд. Значит, вот Не, у ака просто чӣ ҳозир гӯшака. Як тайм бозӣ мекунанд катишон ку, дим тайм мебуранд меранд ку, ба худо ку ака дим ку даожа дим ту группаҳое ку ҷа мардум биҷа шикаста мешаванд. Ҳамин гире бозигаро пастои гире ҳама бозӣ кунанд. Охи шумо иҷода иҷода результате ки бояд нест шумо ҳамин результатон ҳамун ҷоми раиса зада шумо ӯ яки кубки қад шумо дар кор нестед. Просто ба хотири иштирок бозигаро гиранд ки иҷо блогер ака ба худо ними блогерро меғалтанд ки як тайм бозӣ мекард, ин тайм бозӣ мекард, мега биё иҷда тамом шавад. Оли ҳама футбол ба дарҷаи олиш мегзарад, ҳама блогерову санъаткоро, санъаткоро яъне камерачи, режиссёру асос блогеро. Ман ба нишонтон метавонам ки мебурад, кадом команда мебурад. Камерача, карнача ҳама ҳамиёяд. Дӯстони азиз, инак қурапартои мо оғоз ёфт. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ДЗ. Ам группа ай. Ровион рафте. Журналистони ҷавон. С2. Ана, ана, ане русиро медониста. Асе. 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 Баба. SNS дубли. Сеюм бас. Сеюм бас. Чира мебурам? Б2. Хулосаи гап хӯропартоӣ ба дараҷаи олиш рафта истодааст. Авҷ. Ҳамаша ҷобаҷо мекунанд. Ҳар рӯзи футбол бо дидан мегирем. Ана. Бодур Ҷураев. Қирғани матақи чо метавон. Ҳамин состав барои мо ганда сабук осона. Ман ина ба хоҳиши худам алиш кунем. Биё раис, биё раис, биё. Биё раис биги охирон ша, охирон. Сади Исмоилов. Хай куҷой да бага, танага да бага бигирам. О, биё биги, биё биги, як. Биги раис, биги, биги, биги. Сади Исмоилов. Як ду се. Дига чӣ мекоӣ ура? Ҳамин охир ша. Як. Ҳама гурӯҳи арабшо бисёрием охир. Команда чи ака? Салом алайкум дӯстони азиз, бародарои қадрдон. Ширкати акай Абдуқаҳор камазои калон доранд, фура доранд, ай Москва бор меоранд. Ина рақамошон, марҳамат касоне ки бор доранд, бо мақсад ки ҳам скидка мекунанд, ҳам борое ки вазбин дошта бошед, хушрӯ маслиҳат мекунед, ба хонатона мебаранд, дар таги дартон мефурӯранд. Борои вазбинтона, борои мақсад калонҳаҷма. Ина рақамошон, марҳамат занг бизанед, дар хизмати шумоам бародарои мо ай Москва ба Душанбе. Ана бо бародарои азиз, касоне ки тамоми дунё инами глобуса париданӣ мехоҳанд, самолёт паридан мехоҳанд, ина билетҳои арзон дар инами бародари мо мешавад. Ина занг бизанед, бо худтон бибинед. Ина билетҳои арзон арзон дар ин бародар, касоне ки сафар доранд, касоне ки ай Душанбе Москва мераванд, ай Москва Душанбе мераванд, ки ай Хитой Дубай мераванд, ай Дубай Турсия мераванд, куҷое ки сафар кунанд, ина билетҳои арзон дар инами ширкат ай бародарон. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед.